I took the first place, by the way. аксари ин ҷавонон донишҷӯ ва мактабхон ҳастанд, ки тақрибан ҳар рӯз ба гӯшаи амрикоӣ дар шаҳри Душанбе меоянд ва дониши забони англисӣ ва ихтироъкории худро такмил мекунанд. Орзу Ҳафизов донишҷӯи Донишгоҳи аграрии Тоҷикистон аст ва тақрибан як соли ахир мунтазам ба ин гӯшаи амрикоӣ меояд. мо тамоми маълумотҳоро аз интернет дастрас мекунем ва инчунин оиди технология, электроника, роботсозӣ ва дигар корҳо мо ёд гирифтем, ки сохтани онҳоро, тарзи ба кор дароварданашро, барномасозиро ки ба кор омӯхтем дар ҷо. ин гӯшаи бузургтарини амрикоӣ дар Тоҷикистон аст. ҳамасола беш аз 500 000 шаҳрванди Тоҷикистон дар 8 чунин марказҳои амрикоӣ дар кишвар забони англисӣ ва донишҳои худро тақвият медиҳанд. дар кишварҳои дигар амрико на бештар аз 4 гӯшаҳои амрикоӣ дорад. мо муваффақ шудем ки дар ин ҷо 8 маркази гӯшаи амрикоӣ кушоем, ки тавассути дастгирии бахши хусусӣ анҷом шуд. масалан ба наздики мо дар Хуҷанд будем, гӯшаи амрикоӣ навро ифтитоҳ кардем бо кӯмаки як созмони хусусӣ ғайритиҷоратӣ, ки барои иҷора ва тармими бино сармоягузорӣ кард. дар гӯшаҳои амрикоӣ дар Тоҷикистон интернет, омӯзиши забони англисӣ, омӯзиши таҷрибаи сохтани роботу барномаҳо ройгон аст. вуруд ба ин марказҳо марбут ба сину сол нест. ҳадафи фаъолияти ин марказҳоро масъулон шиносоии бештар ба амрико унвон мекунанд. барои амрико, барои иқтисоди мо, яъне фановарӣ ва инноватсия як нақшаи бисёр муҳим иҷро мекунад ва ин маҳфилаҳо ҳам дар барои барномасозӣ, дар барои компютерҳо ва ин хеле фоиданок барои ин касб, барои агар хоҳанд як дар касби фановарӣ кор кунанд бисёр муҳим. таваҷҷӯҳ ба омӯзиши забони англисӣ, талоши таҳсил дар мактабҳои олии амрико ва ҳамошноӣ бо зиндагӣ дар ғарб баъди пошхӯрии шӯравӣ аз байн рафтани деворҳои баланди марз бештар шуд. агар дар солҳои шӯравӣ забони русӣ дар ҷомеаи Тоҷикистон кафили зиндагиву кори хуб дониста мешуд, ҳоло дигар бо забони русӣ маҳдуд намешаванд. аз сӯи дигар дар Душанбе ва марказҳои вилоятҳои Тоҷикистон гӯшаҳои ба истилоҳ русский мир фаъол ҳастанд. вале мушоҳида нишон медиҳад, ки ба ин марказҳои русӣ теъдоди ба маротиб камтари ҷавонон ташриф меовардаанд. забони инглисӣ ва дигар забонҳои хориҷаи дур барои бисёр тоҷикон чиптаи зиндагии озод дар ғарбу аврупо шудааст.